Исфара яке аз шаҳрҳои қадима ва ободу зебои вилояти Суғд. ватани зардолуҳои шаҳдрез ва бо сифату қандноки Осиёи Марказӣ. асрори зиндагии сокинони Чоркӯи қадим. یعنی خصوصیت بیشتر دارم خب علی بول می‌بینیم که چگونه تاثیر می‌رسونه. ҳузуру ҳаловат ва истироҳату табобат дар осоишгоҳи Зумрад. бо табобати кашиши зеробии стумура дар соли ҳазорон нафар беморон ба фаъолияти меҳнатӣ бармегарданд. шоми хотирмон ва асрорангезтарин мавзеи Исфараи Бостон. урфу одат, таърих ва дигар сунату асрори як гӯшаи афсонавии Исфара. рӯзҳои наздик дар Travel Show қадам ба қадам аз шабакаи ҷаҳоннамо.